Салом, тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Умедворам, ки сиҳату саломат ҳастед. Ман ҷои корба ана хел магазини мо калон, аввалу охираш нест. Серодам, аз ҳамон уборщицаю продавецу кассир сар карда то ҳамон бухгалтеру охранаоя як рӯзба общий 150-200 нафар кор мекунанд. Касса, ба фикрам, 30-35та кассао мо ҳаст. Одам ҷудо ҳам бисёр, асосан баъди обед зиёд мешавад ва ҳамая худашанда ана хел отделашай. Масалан, ҳар як отделба алоҳида ваҳо меистанд продавецҳо. Отдели мо, масалан, бытовая химия, ҳамон айнаю собуну шампуну ана хел чизҳо. Инҷа кӯдакҳо мана баъди кор гирифтан ба омаданд. Ҳамҷанда аквариум ҳаст, ки моҳии зиндае мефурӯшем. Хоҳанд, ҳамин якбора бурда метим. Якбора Ясмин ба нишонтиам гуфтам, аквариума ҷудо ҳам нағз мебинад Ясмин. Ҳозир меброем, камтар чағ мезанем, баъд хона мерем, чунки каникулиҳо ва хонанда зиқ шуд. Скажи, вот, что это? Кто это? Скажи, кто? Кто это? Рыба. Смотри, вот как играет. Или не может вставать? Не может. Не? Не? И даже плавать не умеет. Да? Смотри, это тоже не умеет вставать. Мама, Ой, дай она мне. Глаза открывает. Не, не. Что тебе? Она по краю хочет ловить. Мама, У кота. Что у тебя? Фиксики. Смотрите, там шарики все фиксики. Bir yaxshiroq summaga bo'lsa, 2 million, 2,5 millionga atrofida kvartira olmasdan shunga oladi deyapti. Мошин куҷонда? Упадешь? Молодец. Мо площадь ба омдем. Ягон бор имсол омдагимо не, чунки ман серкор шудам, магазинанда вообще монда бурафтем. Охири декабранда одам бисёр, савдо бисёр, выходнойам надод. Агар выходной тиҳад, як рӯз метиҳад ва ҳамон мондагии рӯзо ҳар рӯз кор, як рӯз выходной ба кори хона. Инҷа якун як кӯдакҳои чағзанонем, гуфтем, камтар аз кор ба вақттар буромданам ба. Ясмин! Ясмин очереданда. Ясмин! Ку-ку! Все, что ли? Инҷаш ганда баланд расо, инҷонда майда шаюм. Ҳамин калон ба омад, бачаҳо. Кане? Инҷа плюшка дар кор. Мурат! Быстрее вставай, хорошо? Давай. Где Ясмин? Ясмин то не машал. Оба, вставай. Вот так, пошли туда. Там тоже есть, идем. Там тоже есть. Ой, смотри, елка. А, большая. Инҷа лабиринт. Лабиринт кадаги мана Ясмин. Муроҷон ким гужонда гаштаста дошт ки. Ясмин якдам ба гум шуд. Ясмин! Что там? Что там? Як сол пеш ҳамин хел ҳама мо омдаги будем бо даже влогамам ҳай. Ой, вставай, ничего страшного, вставай. Ми як сол пеш бо ин худи ки дина ҳамин где-то 2-3 моҳ пеш бо ин. Ай навентон. Ҳа! Чӣ хел як сол ҳамин тез гузаштагиш ба ҳайрон шудам. Муроҷон. Дадош қабда гирифтан. Ҳаво ҳамин хел вай противный шамол гарм бошадам. Ман дар мондам. Ҳаволош хез кардан даркор ё он тараф обратно рафтан даркор. Қайтна хунукӣ сахтанда агар шамол набошад меби нас. Корхона Ясмину Муроҷон ба мана михел подарка новогодний дод. То 14 солая шахсоне ки ҳамонҷо кор мекунанд, кӯдакошон будагиова, то синни 14 солая подарка додан. Ҳама ва як хел мана ҳамин коробка, колокольчик типа дарунашанда мана ҳамин ваҳое ки мебинед, дуни подарочный коробканда шоколадҳое ки ҳаст, ана ҳаминҳо буд. Ҳамин сникерсу, Milky Way, Twix, M&M's, Mars, мана ҳаминҳо ҳамаш буд. Намехел. Худомовиам подарка дод. Подаркаи ман мана ин буд. Вай гирлянда. Ҳозир мегӯм 300-та мончироқчишаю 15 метр дарозиш. Сони ин ҳамаш якта пакетанда буд. Маска для лица, ин дуюмашам маска для лица. Ҳамин хел крем, даже намедонам ин крем барои чизе, шахсоне ки медонанд навистон, чунки вообще ба ғайр аз китайскию ме англисиҳаю дигар забони русикӣ ягон чи навистагӣ не. Ҳамон ба фаҳмда намешавад. Боз инҳо ҳамаш дуни якта пакетанда буд, боз даруни пакетанда шоколадаш буд. Ана ҳамин, намедонам. Анакнун премияша интизор мешим. Может премия тиҳад, чунки як рӯзба мо ҳамин последний вақто як рӯзба 15 миллиони савдо кардем. 15, 14 ба фикрам ҳамихел буд рӯзҳои соли наванда. Шабба нею фақат рӯзба. Дневная смена 15 миллион. Ночная 500 ҳазор ҳамихел. 600 ҳазор. Асаби ки магазин ҷудо ҳам калон, ҳама чизашай, обороташам калон. Тамошобинон, ин видеои моҳи декабрангӣ. Азбаски ман серкор будам, видеое дар вақта шумо пешкаш карда натонистам. Вайба садикамова конкурс новогодние игрушки шуд. Ман эхел поделкаю ҳамихел чизова бисёр иқадарам иштирок намекунам. Сохтани ягон хел игрушкаю ягон чизова. Ин дафъа воспитатели Ясмин илтимос кард, ки аз гурӯҳи мо игрушка кам, почти что нест, якта сохта битон гуфта. Барои ҳамин рад накардем, сохтем. Инҷа аслаш конкурс, мо ҳаракатам кардагим, мо не ҷо гирифтам ба барои якун количество воспитателошон шуда, ҳамин аз гурӯҳи моям ягон кас кор кунад, иштирок кунад гуфта сохтем. Ана ҳамин рақами 3 ваи мо новогодний ёлка. Тагаш ба дадош алебастр ми чизе сахт карда додам, болош ба ёлкае шинондим, сони снеговик шинондим. Игрушкачое ки хонанда буд мондам ва айразоли снег ҳаст ку барф аз магазин харида болош ба задим. Ана михел якта новогодний игрушка шуд ва мова грамота дод барои иштирок кардаги мо. Дигар игрушкаҳо ҷудоам хушрӯ, сета ҷо доданд. Мо имсол хурсанд шудем, ки утренники кӯдакова иштирок мекунем гуфта, лекин охирин рӯз омада отказ карданд, гуфтанд, ки кадом гурӯҳ карантинанда, мумкин не гуфтанд. Мо через программа онлайн ҳамин утренники Муроҷона тамошо кардем ва камкар запись кардем телефонамова. Лекин утренники Ясмин ба иштирок кардем, чунки уже садиканда карантин набуд ва он родителое ки ваяш ҳаст, прививка аз ковид ҳаст, иштирок кард. Инҷа камкак ҳозир нишон медиҳам Ясмина. Ясмин ин қадарам активничать намекунад, ин хел ҷоҳо хушаш не. Хай, ваҳои группашанги бачаҳое дида, камкак давутоз кард. Пешамба омада шишт мобайнашанда. Бо ман гуфтам, рафт, ман мороженое гиром метиҳам, гӯям, агар рафт гашта. Анами хел када утренники Ясмина гузарондем. Мо вай сол утренники Ясмин ба иштирок кардагӣ набудем, чунки Ясмин худаш касал буд, омада натонистагӣ будем, больничныйда буд. Ин тифли зебои шумо калон шавад, калон шавад, дар синни 18-солагӣ бачаи паҳлавон шавад. Ин тифли зебои шумо калон шавад, калон шавад, дар синни 18-солагӣ бачаи паҳлавон шавад. Калон шавад, калон шавад, фарзанди боимон шавад. Калон шавад, калон шавад, фарзанди боимон шавад, донандаи Қуръон шавад. Калон шавад, калон шавад, донандаи Қуръон шавад. Калон шавад, калон шавад. Ин тифли донои шумо чун Ҳофизу Хайём шавад, монанди Бобоҷон Ғафур нобиғаи айём шавад. Ин тифли донои шумо чун Ҳофизу Хайём шавад, монанди Бобоҷон Ғафур нобиғаи айём шавад. Калон шавад, калон шавад, бачаи мактабхон шавад. Калон шавад, калон шавад, бачаи мактабхон шавад, раҳбари доноён шавад. Калон шавад, калон шавад, раҳбари дон